ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ай Москва Тожикистон бор мебиёрем. ҳамаи мо мехостем бори ҷамъ кардагимона ба ватан обтоби роҳӣ кардан. барои ин як дастгирӣ ай шумоҳон видеоя паҳн карда метавонем ки 3-4 кас боромона ҷамъ карда бо обтоби ҷамъ кардагӣ боромона равон карда. бора Москва, Московская област қабул карда ба Тоҷикистон, шаҳри Турсунзода, Шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, Хуросон, Уяли, Бохтар, Калхозобод бурда мерасонем. +7 903 001 78 63 барои тамос. бори обтоби сар мешава ай 500 кило 6 тонна бошад. боротона қабул карда ба манзил мерасонем. мо даста ҷамона ҳама каса ба хизмати шумо. boshqacha